ҷақ вақт дорен ҳама дар инҷа ҷамъ шидагӣ ку гап зад чӣ проблема дорем? Раисҷон, ҳамон кор чӣ шуд? 6 моҳ аз байн гузашт, имрӯз мешавад, пагоҳ мешавад. Охир ба хотири ин кор қарздор шудам. Ҳар моҳ пули бонк медиҳам. гӯш кӣ, инҷа хонаи очат неста, кор сразу бучава. Вақт соатиш биёя ку кор буд мешава. Агар анхери феълит боша, анхери рафторит боша, бехона мемонӣ. Ҳаёдат набуро. Хуб шудааст, фаҳмидам раисҷон. Фаҳмидам. Тез бубро. Ку ту гап зан? Ту чӣ проблема дорӣ дар инҷа шиштай? Бенасрин. бахшиш раисҷон, пули ҳам бачаҳора бовар кунед, ҳар рӯз пурсидастам, пули ҳам бачаҳора додам, дар кор чӣ хел кунем? Хай ӯ ҳам зиндагӣ доран охе. Чӣ? Бо ту мара ақл нишон медиҳӣ? Имрӯз шикамат сер шида, бо ту ба мара гапзан шидаӣ? гӯш кӣ, ман суми бачаҳоро ҳами ҳафта расчод мекунам, не ки тара дафт мекунам айҷа, фаҳмидесай? Хоб шудааст раис. Майлаш. ку бихем мусафед? ту чӣ гап дорӣ дар инҷа шиштай? سلام. من در این کرسی که تو نشسته ای 40 سال نشستم. 40 سال. دلی را رنجاندن بدترین گناه است. گناهی است عظیم. بچم آهی و ناگاهی گفتن. فراموش نکن که وظیفه ابدی نیست.